ассалому алайкум ҳамватанони азизу арҷманд. Дар барномаи хабарии Паём Ньюз Ҳишоми Абдуманнон бо шумо ҳастам. Инак номгӯи хабарҳое ки пешкаши шумо мегардад. хабари қасди худкушии ду мансабдор дар як рӯз. ҳар як нафари аҳолӣ $330 аз хориҷ қарздор шуданд. қарзи хориҷии Тоҷикистон ба $3 миллиарду 96 миллиону 100 ҳазор доллар расид. мақомоти Ӯзбекистон тавассути роҳи оҳан шаҳрвандони худро аз Русия ба Ӯзбекистон интиқол доданд. дар кишвари Чин боз вируси маргбори ҷадиде аз ҳашароти кана ба инсон гузашта паҳн шудааст. шурӯъ мекунем ба гузориши хабарҳо. давоми имрӯз дар расонаҳо хабари қасди худкушии ду мансабдор расонаӣ шуд. яке вазири нақлиёт, дигаре масъули Агроинвестбанк дар шаҳри Нав. Додситони кулли Тоҷикистон хабар дод ки 11 августи соли 2020 тахминан соати 5 вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон Худоёрзода Худоёр соли таваллудаш 1958 дар заминаи муноқишаи оилавӣ ба вуҷуд омада дар хонаи истиқоматии худ воқеъ дар шаҳри Душанбе кӯчаи Ҷаббор Расулов бинои 67/4 ҳуҷраи 23 бо истифода аз корди хоҷагӣ бо мақсади аз ҳаёт маҳрум сохтани хеш ба худкушӣ даст задааст. ҳамсари Худоёрзода, писараш Худоёров Некрӯз, духтараш Худоёрова Зайнура, келинаш Суфишоева Гулнисо ва дигар аъзои оилаи ӯ ки дар хона ҳузур доштанд аз воқеа хабардор шуда ба ӯ кӯмаки аввалин дараҷа расониданд. Худоёрзода Худоёр баъди қасди худкушӣ ва пешгирӣ аз ҷониби пайвандонаш ба беморхонаи муассисаи давлатии Маҷмӯи тандурустии Истиқлоли шаҳри Душанбе интиқол ёфтааст. бино ба иттилои додситонии кулли Тоҷикистон, Худоёрзода пас аз ҷарроҳӣ дар ҳолати мӯътадил таҳти назорати духтурон қарор дорад. як манбаъ аз Вазорати нақлиёти Тоҷикистон ки нахост номаш ифшо шавад ба Паём гуфт, мишмишое ҳам буд ки Худоёрзода ҳабс мешавад. аммо ин маълумотро Паём натавонист аз манбаъҳои дигар таъйид кунад. Худоёрзода Худоёр Завқибек 15 сентябри соли 1958 дар деҳаи дерзуди ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар оилаи хизматчӣ таваллуд шудааст. соли 1982 Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммадҷон Осимиро бо ихтисоси иқтисодиёт ва ташкили нақлиёти автомобилӣ хатм намудааст. аз соли 2005 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муовини вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардидааст. солҳои 2006-2011 муовини вазири нақлиёт ва коммуникатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои 2011-2013 муовини вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои 2013-2017 раиси ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон буд. солҳои 1994-1999, соли 2005 ва солҳои 2015-2016 вакили Маҷлиси вакилони халқи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, моҳи феврали соли 2014 узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шудааст. бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 23 январи соли 2017 вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардид. бо медали хизмати шоиста ва медали ҷашни 20-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон мукофонида шудааст. ҳамчунин Зоирҷон Қурбонов, собиқ сардори филиали Агроинвестбанк дар ноҳияи шаҳри Нав дар синни 36-солагӣ вафот кард, ки сабаби маргаш худкушӣ гуфта шуд. сомонаи ахбор бо такя ба манобеаш аз шаҳри Нав хабар дод, ки Зоирҷон Қурбонов шоми 10 август бо табъи нохуш ба хонааш баргашта аз яхдон шишаи сирко, уксусная кислотаро гирифта нӯшидааст ва бо ҳамин роҳ худкушӣ кардааст. Зоирҷон Қурбонов дар маркази ноҳияи шаҳри Нав дар кӯчаи Дӯстӣ зиндагӣ мекард. ба гуфтаи ҳамсуҳбатони ахбор, Зоирҷон Қурбонов мушкили оилавӣ надошт, вале фаъолиятҳояш дар Агроинвестбанк таҳти тафтиш қарор дошт. сомона менависад, тафсилоти дигари қазия дастрас нест. ҷанозаи Зоирҷон Қурбоновро нимаи аввали рӯзи 11 август дар маркази ноҳияи шаҳри Нав ба хок супурданд. шаҳри Нав тақрибан дар 40 километрии ғарби Душанбе ҷойгир шудааст.
қарзи хориҷии тоҷикистон ба 3 миллиарду 96 миллиону 100 ҳазор доллар расид. ҳамин тавр агар қарзи берунии тоҷикистонро ба нафари аҳолӣ тақсим кунем, пас ба ҳар як сокини кишвар 330 долларӣ рост меояд. ин нишондиҳанда ба назардошти аҳолии ҷумҳурӣ аст ки айни замон аҳолии кишвар зиёда аз 9 миллиону 300 ҳазор нафар аст. хабаргузории авеста менависад дар вазорати молияи ҷумҳурӣ хабар доданд ки ҳаҷми қарзи берунаи ҷумҳурӣ дар нимсолаи аввали соли равон 36.1% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил додааст. дар ин давра барои пардохти қарзи хориҷӣ 958 миллиону 900 ҳазор сомонӣ, муодили тақрибан камтар аз 93 миллион доллар сарф шудааст. тибқи иттилои вазорат, дар 6 моҳи соли ҷорӣ 16 созишномаи қарзӣ ва грантӣ ба маблағи 587 миллиону 200 ҳазор доллар ба имзо расидааст, ки беш аз 361 миллиону 200 ҳазор доллари он ба маблағҳои грантӣ рост меояд. аз ин ҳаҷми қарз 220 миллион доллар аст. дар муқоиса бо нишондиҳандаҳои аввали соли равон, ҳаҷми қарзи беруна 170 миллиону 900 ҳазор доллар афзоиш ёфтааст. тибқи маълумоти вазорати молия, қарзи калон ба Эксимбонки Чин 1 миллиарду 133 миллиону 400 ҳазор доллар, Бонки ҷаҳонӣ 338 миллиону 500 ҳазор доллар, Бонки Осиёи рушд 287 миллиону 300 ҳазор доллар, Бонки Исломии рушд 131 миллиону 900 ҳазор доллар қарз доранд. ҳаҷми ӯҳдадориҳои қарзӣ дар евробондҳо 500 миллион долларро ташкил медиҳад. ҳарчанд ҳукумати тоҷикистон эълон кард ки гардиши молияи кишвар бо кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар 6 моҳи аввали имсол ба 1 миллиард доллар расид, аммо дар муқоиса бо ҳамин давраи соли қабл нишондиҳанда манфӣ будааст. тибқи гузориши агентии омори раёсатҷумҳурии тоҷикистон, дар нимаи аввали соли 2020 тоҷикистон фақат бо 3 кишвар – Белорус, Қазоқистон ва Молдова – мизони тиҷорати худро афзоиш додаасту халос. бо боқӣ кишварҳо муомилоти молӣ кам шудааст. бар асоси омор 54% аз тиҷорати тоҷикистон бо кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил буда, ки ин мизон дар муқоиса бо ҳамин давраи соли қабл ҳеҷ тағйире накардааст. ҳамчунин бар асоси додаҳои агентии омори кишвар, мизони тиҷорати тоҷикистон бо дигар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил манфӣ буд. бар асоси омор, Русия ҳамчунон бо 421 миллион доллар табодулоти тиҷоратӣ аслитарин шарики тиҷоратии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Тоҷикистон бештар ба Русия меваҷот содир кардааст. кишварҳои Озарбойҷон, Арманистон, Ӯзбекистон, Беларус, Тоҷикистон, Русия, Қирғизистон, Қазоқистон, Молдова ва Туркманистон узви иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳастанд. мақомоти Ӯзбекистон тавассути роҳи оҳан шаҳрвандони худро аз Русия ба Ӯзбекистон интиқол доданд. қатораи ҳомили 918 нафар ӯзбекистонӣ дирӯз аз Ростов-на-Дону ба роҳ баромад. طبق اطلاع وزارت کارهای خارجه ازبکستان، یک کمیسیون مخصوص جمهوریوی درباره تشکیل راه آهن در مسیر تاشکند، رستاو-نا-دانو تاشکند برای بازگشت شهروندان ازبکستان که در ناحیه‌های کافکاز شمالی و جنوبی فدراسیون روسیه قرار دارند، قرار قبول کرد. مسئله از جانب وزارت کارهای خارجه ازبکستان یک جای با وزارت نقلیات تهیه شده، به کمیسیون مخصوص جمهوریوی پیشنهاد کرده شده است. طبق اطلاع کنسولگری گنرالی ازبکستان در رستاو-لبیدان 10 آگوست ساعت 13:20 وقت محلی، قطاره آدمکشان با 918 نفر شهروندان ازبکستان از اسکای پروامایسکیه به قصد ازبکستان به راه برآمد. قید کرده می شود که هنگام بازگشت به وطن همه شهروندان به خاطر رعایت قطعی طلبات کمیسیون مخصوص جمهوریوی از معاینه طبی گذشته اند. هر یک مسافر پیش از سفر از معاینه طبی گذشته مهلت 14 روزی کرانتین را پشت سر کرده است. در کشور چین ویروس مرگباری جدید که از کنه انتقال پیدا میکند پهن شده است که حداقل 7 نفر بر اثر مبتلا شوی به آن فوت دیدند. همه فوتیده ها بر اثر این ویروس ساکنی منطقه های شرقی چین بودند. طبق گزارش ها تا حال 37 نفر به این ویروس مبتلا شدند. علامت های مبتلا شوی به این ویروس تبی بالا، سلفه، کاهش سطح حجیره های سفید و پلاکت ها در خون است. گفته می شود اول این ویروس در ولایت جیانگسو پیدا شد و بعد به ولایت آنهایی سرایت کرده است. ویروس CFTC اولین بار در سال 2011 شناسایی شد.
ин вирус аз роҳи кана ба инсон ва аз фарди олуда ҳам ба шахси дигар аз тариқи хун ё пардаи лоубӣ интиқол меёбад. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. барномаҳои дигари моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи паём.нет пайгирӣ намоед. дар паноҳи Аллоҳ бимонед. хайр то рӯзи дигар. رادیوی پیام در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام نقطه نت.